салом бинандаҳои азиз, дӯстони арҷманд, ин барномаи 90 дақиқа майдони баҳс доир ба чемпионати Лигаи Олии Тоҷикистон, ҷое ки ҳамаи камбудиҳо дар ҳар бозӣ гуфта мешавад ва ин барнома ҳам аз истисно дур нест. Ва имрӯз дӯстони арҷманд, ҳамроҳи ман дар барномаи 90 дақиқа воқеан ҳам меҳмонон қарор доранд. Ориф Ҷураев, аъзои кумитаи доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон, яке аз доварони воқеан ҳам фаъол дар кишвар, ки давоми 21 сол дар Тоҷикистон фаъолият бурданд ва қариб 10 сол дар албатта сатҳи байналмилалӣ. Аловдин Буриев, шораи футбол, ҳамкори мо, ки мисли барномаҳои гузашта имрӯз дар барномаи 90 дақиқа роҷеъ ба бозиҳои даври 16-ум албатта фикру андешаи худро баён хоҳанд кард. Хуш омадед ба барномаи 90 дақиқа. Фикр мекунам ба фарқ аз даврҳои дигари чемпионати Тоҷикистон, даври 16-ум бо якчанд баҳсҳои зиёд ҳам ба миён омад. Махсусан се бозие буд, ки онҷо воқеан ҳам эътирозҳо нисбат ба кори доварон ҳам зиёдтар буд. Ба ин хотир Ориф Олтинович, шуморо даъват кардем барои албатта фикру назар роҷеъ ба ин мушкилиҳо ва фикр мекунам, ки бинандаҳо низ ин чизро хуб дарк хоҳанд кард. Хуб дӯстони азиз, биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба бозиҳои даври гузашта, ки чӣ гуна натиҷаҳо ба қайд гирифта шуданд. Хуб, сараввал дар дидори дастаҳои Файзканд ва Душанбе 83 натиҷаи мусовӣ 1-1 ба қайд гирифта шуд ва баъдан дастаи Хуҷанд ҳам дар майдони худ натавонист ғалаба кунад, аз Коктош онҳо мағлуб шуданд. Истарафшан бо ҳисоби 4-0 бар Регар Тадас пирӯзӣ ба даст овард. Хатлон дар бозии давр бо Истиқлол имтиёзро тақсим кард ва ягона дастае буд дар Тоҷикистон, ки аз Истиқлол 2 имтиёз ба даст овард ва баъдан Локомотив Помир бар клуби марказии варзиш Артиш бо ҳисоби 3-2 ғалаба кард. Хуб, натиҷаи кадоме аз ин бозиҳои давр барои шумо воқеан ҳам ғайриинтизор ҳам буд, ки масалан интизор надоштед аз ягон дастае, ки дар ин давр мағлуб шуд ё ғалаба кард? хуб, пеш аз ҳама агар аз ман пурсед, ин яке аз даврҳои хеле хуб буд, чунки тӯбҳои ниҳоят зиёд вориди дарвоза шуданд ва аз тарафи дигар чемпиони мамлакат дар мавсими соли 2020 муайян гардид пешакӣ 3 дар пеш. яъне ин ҳам боис шуд, ки Хуҷанд бояд диҳад барои чемпион, барвақт шудани чемпион масалан Истиқлол, ва аз тарафи дигар Хатлон натавонист, ки Истиқлолро мағлуб кунад. фикр мекунам, ки бозиҳо бисёр ҳам ҷолиб буданд ва имрӯз дар барномаи шумо боз баҳсҳо зиёд ҳастанд. Дар ду маврид ман фикр мекунам, ки кори доварон он қадар мувофиқи таб набуд. аз чӣ бошад, ки имрӯз чун Ҷураев инҷо ҳастанд, Орифҷон, мо солҳои зиёд дар якҷо дар федератсияи футбол ҳам кор карда будем, инро мавриди таҳқиқ қарор мекунем. аз ҳама аҷибаш он аст, ки довароне, ки таҷрибаи кори ниҳоят бой доранд, доварони федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ ҳастанд, ба камбудиҳо роҳ медиҳанд. Хуб, албатта бекамбудӣ намешавад. Ташаккур барои таклифатон, дӯстони азиз. Ман ростига бо рафиқои худам баъзе вақтҳо баҳс мекунам, ёб мекунам. Ман се бозия чӣ мегӯям, медонистам, ки Файзканд Душанбе дуранг мешавад, Хатлон Истиқлол мехе мондагӣ будам, ки дуранг мешавад. Лекин ман Хатлону Истиқлол мусовӣ мудам. Лекин барои ман таҷрибаҳо аст, ки Хуҷанд дар майдони худ дуюм бор мешавад, мағлуб мешавад аз дастаи Коктош. Бале, дар ҷом буд. Баъд дастаи Локомотив аз дастаи клуби марказии вазорати Артиш ғалаба кард. Инам як ки бозии пештара дар ҷом ба дастаи Регар дар ҷоми ҷумҳурии Тоҷикистон бой додагӣ буд. дар инҷа чӣ хел бозии хуб, як рӯзи қадими мотиватсияи хуб доштан, характер нишон додан, ки буридам бозия. Барои ман ҳамин ду бозӣ ғайриинтизор буд. Лекин дигараш ман медонистам, ки медонистам, ки Истаравшан мебарад, не ки ҳисоби 4-0 ҳисоб мекунам, ки барои дастаи Регар ин кам-кам чӣ мегӯям, хеле мумкин аст. мо медонем, ки масъалаи маош гирифтан чи бозингара худсан агар бемахлад кам муқобилият нишон наметиҳанд, бозии нағз нишон наметиҳанд. ҳамин хел барои ҳамин ман фикри аз қати аслан илова аз ман ҳамин қадар буд. Ташаккури зиёд ва биёед шарҳу тавзеҳро маҳз аз бозии баҳсноки даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оғоз мекунем. дидори дастаҳои Файзканд ва Душанбе 83. дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон мекунем, ки бинобар сабаби он, ки Файзканд албатта дар мавсими имсола майдонаш омода нест барои ширкат дар Лигаи Олӣ, бозиҳои худро ҳамеша дар варзишгоҳи марказии шаҳри Куло баргузор мекунад. майдоне, ки ду даста дар мавсими имсола онҷо ҳунарнамоӣ мекунад, ҳам Файзканд ва ҳам Равшан. хуб, суол ба шумо аст, ки Файзканд ва Душанбе 83 дастаҳои нави Лигаи Олӣ ҳастанд ва воқеан ҳам ба андешаи ман то як андоза арзанда ҳам ҳунарнамоӣ карда истоданд, ба фарқ аз он дастаҳое, ки таҷрибаи бисёртар доранд дар Лигаи Олӣ. хуб, шумо бовар доред, ки ҳамин ду даста то анҷоми мавсими имсола дар Лигаи Олӣ метавонанд мавқеи худро ишғол карда? дар ҳақиқат шумо дуруст гуфтед. яке аз сабабҳои асосие, ки инҷо мавзӯи баҳснок имрӯз дар ҳамин
بازی برپا گردید از اون خاطر است که اینجا این دسته ها نه تنها برای 3 امتیاز بلکه برای 6 امتیاز مبارزه بردند چون هر دو یکی در زینه پنجم دیگری در زینه برعکس ششم و هفتم جایگزین شده بودند و اینجا در صورت غلبه کردن دسته فایزکان این دسته میتونه یک زینه بالا بروید دوشنبه یک زینه پایین و همین سبب شد که بسیار بازی بسیار هم جالب هم بود از یک طرف ولی قاعده ویرانکنی که در نتیجه 7 نفر از دسته دوشنبه 83 کارتای زرد گرفتند و 2 نفر از دسته صاحبان میدان این الکای نگرانی کننده است در جایی که سیاد زایدینوف یکی از داوران بهترین مثلا تاجیکستان و چندین مرتبه در موسم هم او همچون غالب اعلام شده است پس چند خطاهای دیگر بودند ولی من از اون گفتم که ولو پیشتر گفتم که روزی نیستم که در چمپیونات مملکت امسال بسیار قاعده ویرانکنی و خطاها بسیار دغل هستند و در این بازی هم 9 کارت زرد گرفتن این تماما یک درجه پستی هم بازی رو دونستن فوتبال بازون و هم مثلا بازی رو مثلا نشان دادن فوتبال بازون هستند بله و در عموم میدونید چی بعد بازی حتی بازیگران هم اعتراض کردند که البته ما نسبت داور ناحرمتی هم نداریم اما در بعضی موردها داور با ما گویم روی راست و یا دیده و دونسته کارت زرد نشان میدهد این عملها رو شما چگونه شرح میدید اکنون بیایید خیر من نسبتا به بازیگران نهایت حرمتی کلان دارم برای که به فکر عقیده خودش میکنه لیکن قاعده فوتبال قانونهای خودش دارد مثل که برای چی کارت زرد باشه برای چی کارت سور البته وقتی بازیگر در بازیگرا بازی میکنن و در حرکت هستن خون در جوش است خودشون بعضی عملیاتایی که وای میکنن خودشون نمیفهمن که هم کار کردن یکی یگان گپی که ناراضگی نسبت وقتی ناراضگی بازیگر به داوری کنه و اصلا این غیر اسپورتی میگه غیر ورزشی کارت زرد است برای خودشون از وای وقت وظیفه اصلی باید بازی کنن شاید قاعده ها رو نمیدونند با فکر من میگم برای که قاعده زبان روسیکتی هست من کفالت میتونم که اکثریت بازیگرا زبان روسی نقض نمیدونن البته با بعضی من بازیگرا که لیگانیری که ما میگیم اینا تماما نه تاجیکی نه روسی گپ میتونن اینا نمیآموزن اکنون نیک من میدونم که دپارتمنت داوران و ناظران پیش از چمپیونات سمینارهای مخصوص به دست گذراندگی بود از روی اخباراتی که من دارم برای من نیکی باید هر یک دسته 3-4 مربی هست و باید حتما یک بار پیش و اگر نفهمن داوری که هست تکلیف کرده یک بار فهمونن که برای چی اینجا این خیلی رفتار نکنیدون که من اینجا کارت زرد است کارت سرخ است این واسه من که دنیات که هر سال من کمی سی مخصوص که از 4 دولتی بریتانیا چی میگه جزیره بریتانیا هستن اونا هر در 2 سال لوق کردن بر قاعده فوتبال یعنی قاعده هر 2 سال ایواش شده است من یک بار با دست بازی کردن چند نمود شده وزیر اول بازی با اخران یک بار چیکار برای داور از این باید چیز کردن میتونن لیکن باید برای همین باید همون طرف وقتی فوتبال پیش می رود قاعده فوتبال هم که رسوده است باید همین روبروی دسته ها باید همین اهمیتی هم دسته که میخواد خودش کم بودی همین وقتی بازی همین صادر نکنه دم که خطاگین صادر نکنه برای این باید خودشون این باید کار کنن نه تنها برای فقط مشت دادن جواب دادن در سوی تئوریکی است در سوی دیگر است که من همین حالتو برای همین از یک طرف باید از خودشون خفه شون بله برای چمپیون رسوز ما میدونیم که کرونا ویروس بود خیلی من چی هست و چیز کمتر چی میگه ضررش خودش رسون تنفس شد برای بسیار چیز یک خودی در سمت ساله بسیار از خودی که وابستگی از مون نشده در عموم در نظر دارم همین تاثیر خودش رو رسوند خب با 3 حالت در بازی دسته فایزکان و دوشنبه 83 موردی بحث خیلی هم قرار گرفت 3 حالتی که 2 تاش با فایده دوشنبه 83 و 1 تاش با فایده دسته البته فایزکان بود خب همین حالتی که داور در قسم دوم در پایان رقابت جریمه 11 متر تعیین کرد با اندیشه شما چگونه حالت است و چگونه شرح میدید که با گل زده بازیگران دسته فایزکان به انجام رسید یعنی داور سیاجان زایندینوف درست پنالتی تعیین کرد به دروازه دسته مهمان تشکر بابا جان من در همین لحظه نگاه کنید شما دستی بازیگری دستی دوشنبه 83 رو نگاه کنید وقتی که هجوم کنه حمله نگاه کنید دستی چپش برید ببینید دستی چپ کتفی بازیگر برفت وقتی که در این وقتی که حالت حرکت باشد که این دینامیک میگن که اینجا قوت مقابلت نیست وقتی مقابله برای همین وقتی هم یک طرف بازیگری با تجربه است حمله کرد دویمش که احساسات کرد که دستی بازیگر در کتفش است و کمتر چیکار برای همین
аз рӯи лекин инҷа пеналти буд. Ман барои ҳамин ягон ҳолати баҳсам нест. Инҷа манам мешудам ҷои Саёдба мемондам, пеналти 100% мемондам. мавқеи худи доварам хуб довараша бинед, ҳамаги 3 метр ҳамаги дур истодааст. Бисёр мавқеаш бад мана бинед. Бо аз як тараф аз чапи тарафи ҳамон ҷое ки дасти бозингари дар либоси зард пӯшидагӣ истодагӣ аст. Довара нигоҳ кунед ка позитсияша, мавқеаша. Барои ҳамин 100% ман инҷа қарори доварро дастгирӣ мекунам. Ягон инҷа ҳоҷати баҳсам нест, чиам нест, барое ки инҷа довар ҳақ аст. Ман медонам ки Саёдҷон яке аз беҳтарин доварҳо аст. мо медонем Саёд яке аз беҳтарин доварҳо аз хатогӣ ҳеҷ инҷа Саёд 100% дуруст. хуб дар мавриди дигар ҳолати дигар ки довар пеналти таъин накард ба дарвозаи дастаи Файзканд мутаваҷҷеҳ мешавем. бозингари дифоъгар чӣ гуна тӯбро аз ҷаримаро бо даст баровард. мехостам як бор дигар агар ихтимос як бор дигар агар камтар оҳистатар агар мумкин бошад нигоҳ кунед. 100% тӯби ҷаримавӣ аст, лекин нигоҳ кунед. ҳамин лаҳзая ки ана нигоҳ кунед. Бозингари зарда бинед пеши Саёд ба истодагӣ. мавқеи Саёд кам нодида бо тарафи чап мерафт, ин лаҳзая хуб медид. ба ҳар сурат инҷо пеналти аз бас ки камтар мавқеаш нодуруст буд. Ман мегӯям ки динамика ҳамин бозингаре ки либоси зардпӯш пеши чашмед дарое ки инҷа бояд мемонд. шумо ба он эътибор медиҳед ки инҷо довар аз пушти он музалгаре ки дар пешаш буд надид. лекин 100% пеналти аст барои ин ягон ҳоҷати баҳсам нест. ин даст ба сӯи тӯб бурда шуд. агар оло бибинед вақте ки тӯб ба даст мезанад шумо ҳаракат намекунед, инҷо пеналти навода мумкин. вале дар ин ҳолате ки ҳаст баръало намоён аст ки тӯбро бо дасташ баргардонад. агар Саёд инҷо надида бошад, пас кӯмакдовар ҷойовари довар ӯ бояд ҳатман ин ҳолатро медид. дида наметавонад, барое ки ду се бозингар аз ин тараф истодагӣ аст байни бозингар. лекин инҷа ягон хатогӣ ва кардагӣ ва чӣ мегӯянд ҳоҷати баҳсам нест, ин гуноҳи сардовар аст. ман барое ки ман русиқати мегӯям ки ман мегӯям ба тарҷима мекунам, ҳаст термин аст мяч рукои мяч. агар тӯб даст бизанад вай ҷаримаи нест. агар даст ҳаракат шавад, инҷа ҳаракати даст самти тӯбро баргардонад. барои ки бинед дар худашо фартофтан инҷа бозингар самти тӯбро мегардад. тӯб ман шуд вай 100% тем боли вай дар замин хоб набуд бозингар. агар мешавад дар ҳолате ки агар худаш ногаҳон афтиду имконияти даста гирифтан надошт бо нигоҳ мекунад. инҷа бечунчаро тӯби ҷаримаи 11 метр аст. инҷа Саёдҷон хатогӣ кард. барои довари бо таҷриба бояд ин чандум дақиқаи бозӣ бошад. ин дар қисми дуюми бозӣ баъди ҳисоби 1-0 ба фурдаи дастаи Душанбе 83 буд. бале инҷа тӯби ҷаримаи аст. инҷа ман бечунчаро чизе ки ҳаст. хуб як ҳолати дигар ин дар оғози бозӣ буд ба нафи дастаи яъне Душанбе 83 дод, яъне таъини зарбаи ҷаримавӣ ва ҳамин ҳолат бо гол анҷом ёфт. ва қабл аз ҳамин ҳолате ки дар инҷо агар оҳиста монед, нигоҳ кунед ки бозингар якум тӯбро зад. бале сараввал дар дигар ҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд, мутаваҷҷеҳ мешавем. бозингари рақами 11 ва футболбози Файзканд даст барид. мана як бори дига нигоҳ кунед. ана даст вақте ки даст парад ҳатман барое ки бехатари бозингарон гуфтам бояд инҷа бояд яъне инҷо зарбаи ҷаримавӣ ба нафи бозингарони либоси сурхпӯшо буд. бале ана инҷа инҷо нигоҳ кунед. ана даста нигоҳ кунед. даст пас парид, даст боло буромад. ба рӯи бозингар зад ба сар. ана инҷа бояд неки ман довара надидистам куҷо ба истодааст. инҷа буд инҷа ба хатогӣ аст. бале албатта инҷо баъдан қоида вайронкунӣ шуд. нигоҳ кунед, поше нигоҳ кунед. бозингари сурх поше нигоҳ кунед. инҷа дар маълум аст. инҷо ягон ҷои баҳс нест. не баҳс нест, барои ки инҷа дуруст. амон ба натиҷаи бозӣ таъсир аст. чунки зарбаи ҷаримавӣ шуд ва футболбозони Душанбе 83. ман ба шумо мегӯям дар қисми аввали ҳамин чемпионат байни ҳамин дӯстон ман нозири бозӣ будам. дар дақиқаи хато накунам бозӣ вақти иловагӣ доштагӣ буд. бозингарони Душанбе 83 камакак чӣ мегӯянд қоида вайра кунем, лекин гол задан. ин футбол бехатогӣ намешавад. онҷо ҳам шумо мегӯед ки хато буд. не ман онҷа хато нагуфтам. ман пушти довара гирифтам. не онҷа довар ҳақиқатан позитсияс дурусттар буд. вай гуфт ки бо довар чӣ контакт буд вақте паридам ба. акнун дар чемпионати Англия хеле ҳисоб намекарданд, гол мегуфтанд, барои ки уни дар чи бозӣ қуввагӣ бисёртар хусусан дар вақти лаҳҷаҳои тӯбҳои ҷаримавӣ даруни майдончаи ҷари мубориза рафтанд. хуб
خب به هر صورت سه حالت بحثناک فکر میکنم اشتباه داور هم بود. سعیدجان سعیدینوف دو تاش اشتباه بود حقیقتا بود. نکن توپ جریمه 100% اینجا یگان پنالتی 100%. یعنی تعیین نکردن جریمه 11 متر هم به دروازه دسته فایزکند این یک اشتباه داور هم بود. خب ببینید به هر صورت دسته هایی که در این دور بازی کردند نو به لیگای اولی بودند. شما میدونید که برای صرف کردن مبلغ و برای یک دسته رو آماده کردن با لیگای اولی چگونه زحمت میکشند. خوب عموما رهبریت دسته ستاد مربیان اما یک کاری داور میتواند همین گونه حالت ها رو برآورد بگیرد. شما درست قید کردید. من میفهمم برای که دسته ها رو نقض میفهمم برای که مبلغ جدا کردن این سرپرست یافتن این بسیار یک خدمت بزرگ است. برای مینداری خود رو من برای سرپرستان یکی چی میکنن. لیکن فوتبال بی خطاگی نمیشود. من نگاه کنید که بازیگران در یک بازی خطاگی میکنن که هست خطاگی که غیر چشم داشت است. هست خطاگی قصدن. این فرق کلان است. من باوری دارم که همین سعیدجان یگان اینجا قصدن کارگی نیست. من پذیرش نمیکنم اینجا خطاگی از جهتی و کمتر نادرست هم بازیگری که دید پیشش به ایستادگی بود. من لحظه ای که توپ رسیدن دیدگی نیست. من باوری دارم ممکن اما به هر صورت تاثیر است. نه درست اینا هیچ کس وای میبخشید من کارگری چی میگم قانون هستم و میدونم که جنایت هم میشد که ناخواسته میشد جنایتی که میشه قصدن میشد. بله درست است. وای چی خودش هست بر صورت وای خودش. لیکن خطاگی شد این جای بحثش نیست. من ولی ندیدم من چی است لیکن من میدونم که این بچه خیلی نیست. این وقتی از طرف دیگر دعوا از جانب دسته که همین حالت رو گذرانده است و مثلا دعوا نکرده است این هم یک طرفی مسئله است. چون که در فدراسیون فوتبال توجیستان ما خوب می‌دونیم که کمیته آداب هست، کمیته ترتیب هست، اونها قرارهای خود رو داخل رو قبول میکنن. در یاد داشته باشید در مقابل نسل کبیرов هم در بازی با خاتون همین گونه مجازات شد و از دو بازی محروم کرده شد. خب کمیته آداب درباره این مثلا ناعدلی در فوتبال مثلا تعیین نکردن ضربه پنالتی و بعداً پیشتر خطایی بود در خطایی بوده اون خطایی که بود من نشد بازی بعداً با گل آورد رسوند. یعنی اینا همش در موقع یک چی گفتم که آدمانی که کسبیت فوتبال رو باز هم دقیق‌تر میدونند و حکم میبرند جزا میدن. خب اونا باز حل خود اما وقتی ستاد مربیان در پایان رقابت با همون درخواستی که دسته پیشنهاد کرد درج نکرده باشد داور جزا میگیرد یا نه؟ در اینجا هست ناظر بازی هست. ناظر بازی چخیل بها میتید. اگر همین خطاگیایی که داور با حساب بازی یا که با رفت جنبست بازی تاثیری منفی خود رساندگی باشد حتما و بهارش رو پس میکنه. من نمیدونم که ناظر کی بود که چه خیلی بها موند. بعد وایو میسپارن همین گزارش خود رو با سردار دپارتمنت ناظران و داوران جمهوری تاجیکستان عبدالرحیم میرزایش بابایف برای که دوباره یکی داوران سابق بهترین جمهوری تاجیکستان و بسیار شخصی است که چی میگن مسئله رو خوب میدوند و خودش قراری خودش میبرد و پیشنهاد میکند با کمیته داوران نسبت یا که خودش در اساس نظامنامه جزادی داوران هست اونجا چیز اتیکای داوران هست همونجا نیسته که اگر بهای پس ماند داور پس گیرد اگر بازی چند بازی محروم میشد یا که دیگر خیلی جریمه میشه. ولی همین گونه حالت ها باور کنید بسیار از مدیران دسته ها یعنی رهبریت دسته ها رو مخصوصا همین تیم هایی که نو به لیگ اومدن بسیار نگران کرده است و حتی یعنی اخبارات هم هست که گویا آنها از در موسم آینده از حق شرکت در لیگ دست کشیدن هستند. این گونه حالات دیگر مثال بیارم نماشم ببخشید بازی دسته دوشنبه 83 خطا نکنم با کوکتوش یک تا خیلی گل با فایده دسته دوشنبه 83 شد. توپ خط رو گذشتگی نبود. اینا چی میگوید نباشد؟ به هر نوع ببینید اینجا ما یک داور رو هم جزا دادند. داور جزا دادند. در دوزای کمک داور یکم جزاش گرفت. لیکن وای خطاگی هم کمک داور با فایده دسته دوشنبه 83 شد کو. امتیاز گرفتن کو. اینجا میخواستم یک چیزی دیگر رو بگم در مورد بازی بین دسته‌های فایزکند و دوشنبه 83 تویر مومینوف خودش مربی دسته دوشنبه 83 بود. و دوشنبه 83 رو در همین موسم کارش رو با پیش میبرد. یعنی بود نظیر ریزونف رو اینجا آوردند او با فایزکند رفت. یعنی دو دسته تویرجو مومینوف در مقابل هم بازی کرد. شاید یکی از سبب‌های مثلا اون پروتست میگن ناراضگی بیان کردن شاید همین باشد که اونها مثلا هم دوشنبه 83 شناس است و هم چی است. ولی من فکر میکنم که دسته‌های لیگ یکم این ساله بسیار موردشون عالی است.
дар радифи бозиҳое ки дастаҳои лиги олӣ худашон бозӣ мекунанд бозии хуб нишон медиҳанд бигиред дар бозии Локомотив Помира бо дастаи клуби марказии варзиши Артиш он кас гуфтанд ки бовар надоштанд ки ғалаба мекунанд не барои чи бовар кардан дар кор нест бачаҳои ҷавон бо рӯҳи тоза мебароянд худро нишон медиҳанд яъне метавонанд бигӯянд ки лиги якум ин ҳам хел як лигае нест ки бозиҳояш мегузараду тамошобӣ надораду онҳо наметавонанд дар муқобили дигар дастаҳо бозӣ кунанд не инҷо дар ҳақиқат дуруст аст ки як корхонаи қудратманди Тоҷикистон мисли заводи арзи Тоҷикистон алюминий завод агар ин корхона агар барои инҳо масалан барои намедонам 30 нафар бозигарон агар дастгирӣ накунад пас ки бояд инро дастгирӣ кунад биёед ба назди ҳамун файзканду душанбе 83 меравем ин корхонаи азим агар футболи регартадазро ки давоми ин қадар солҳо масалан дастгирӣ карда омаду имрӯз дар танҳоӣ мегузорад албатта бозигарон бо кадом рӯҳия ба майдон меоянд бо рӯҳии ки онҳоро дастгирӣ мекунад ҳар кадом ино зиндагӣ доранд оила доранд фарзанд доранд онҳоро хӯронан дар кор пӯшонан дар кор аст баъде ки баъд бозӣ намекарданд дар масалан марҳилаи дуюм аллакай бозии онҳо рӯз ба рӯз то 6 моҳ ҳоло мегӯянд ки маош нагирифтанд яъне рӯз ба рӯз сустар мешавад футболбозонам бо дили нохоҳам ба майдон мебароянд ин эҳсос мешавад лекин аз тарафи дигар аз даст додани як дастаи беҳтарини Тоҷикистон масалан агар ба лигаи якум гузарад ман фикр мекунам ки баъди лигаи якум регар дигар ба лигаи олӣ баромада наметавонад барои чи наметавонад барои он ки агар дар лиги олӣ ӯ дастгирӣ наёфта бошад аз ҷониби сарпарастон чӣ гӯяд дар лиги якум бояд сарпарастҳо ӯро сарпарастӣ кунанд ҳоло ки инҷо якум реклама ҳаст вақте ки даста бозӣ мекунад бо номи масалан ҳамун талко аст намедонам бо номи кӯча ин рекламаи ҳақиқӣ ҳастин барои ин миллионҳо дар хориҷа пул кор мекунанд аммо дар Тоҷикистон мо ба ин аҳамият намедиҳем намегӯем ки ин футболбозои беҳтарин дар инҷо бозӣ мекунанд ё не мактаби регаи Тадаз бисёр футболбозонеро ба саҳнаи футболи тоҷик овардааст ки шуморашон хеле зиёд аст бале воқеан ҳам зиёд аст ва умуман умед мебандем ки Регар Тадаз ҳатман метавонад мавқеи худро ҷойгоҳи худро дар чемпионати Тоҷикистон мустаҳкам нигоҳ дорад чун мо мебинем ки дар пеш буз албатта онҳо дар ҷоми Тоҷикистон иштирок хоҳанд кард муқобили равшан ва натиҷаи ин бозӣ чӣ мешавад барои мо ҳам рӯшан нест чунки Регар Тадаз яке аз дастаҳое ҳаст ки ҳамеша дар ҷоми Тоҷикистон натиҷаи хуб ҳам дорад дар 10 соли охир 7 маротиба ба финал ҳам баромаданд вале бобо чиз дигар он аст ки ҳамагӣ дар чемпионати Тоҷикистон 3 давр дигар боқӣ мондааст ва ин 3 давр бо он 9 имтиёзе ки ҳоло Регари Тадаз дар қаъри ҷадвали мусобиқот қарор дорад аз он ҷо раҳо ёфтанаш бисёр душвор аст барои чи Локомотив Помир кӯшиш мекунад ки аз лига нафтад дуюм Истаравшан ҳоло бо қувваи нав ҳаракат мекунад ва Алиёр Ашуравандов кӯшиш мекунад ки ин даста аз байн наравад барса ду даста аз лигаи олӣ ба лигаи якум меравад ин бисёр бале ин ҳоло ман намедонам ин аз рӯи он низоми нави федератсияи футбол вақте ки 8 даста буд як даста ба поён як бора мерафт дастаи дуюм барои бозмондан дар лигаи олӣ мубориза мебурд бо плей-офф бале инҷо агар ду даста поён равад пас ҳисоб кунед ки Регари Тадаз ва инчунин Истаравшан агар аз байни дастаҳои лигаи олӣ ба поён равад баргаштанаш ниҳоят душвор аст агар шумо бинед Далерон Оротепа буд ҳоло ин таърихи Истаравшан онро ба худ намепазирад мегӯяд на Истаравшан ҳамон Истаравшане буд ки то он даме ки Далерон баъд ба вуҷуд омад мо онро ба худ намегирифт Истаравшан вале барои ба лигаи олӣ баромадани дастаи Истаравшан чӣ қадар меҳнату заҳмат буд вақте ки ин поён меравад боз ҳарчанд сер мухлис аст ҳарчанд мухлисони зиёд дорад вале инҷо гап дар бораи сарпарастон меравад гап дар бораи мавқеи худи даста меравад баргаштанаш ҳам душвор мешавад бале воқеан ҳам вале 3 давр дигар нишон хоҳад дод ки кадом даста дар лигаи олӣ боқӣ монда метавонад хуб биёед мегузарем ба бозии дигар миёни дастаҳои Локомотив Помир ва клуби марказии варзиш Артиш яке аз бозиҳои бисёр ҳам сергол ва ҷолибу ҷозиб ки дар ноҳияи рӯдакӣ баргузор шуд Локомотив Помир дар нимаи аввал умуман ба худ монанд набуд онҳо воқеан ҳам як гол ба дарвозаи худ сар доданд ва эътирозҳо аз ҷониби дастаи Локомотив Помир ҷониби довар Насрулло Кабиров ҳам зиёд ба назар расид яъне баъди он ки довар дар нимаи аввал албатта ба дарвозаи Локомотив Помир ҷарима 11 метр таъин кард маълум шуд ки футболбози Локомотив Помир берун аз ҷаримагоҳ аст
мехостам назари шуморо дар ин маврид бифаҳмам ва воқеан ҳам албатта мо ин наворҳоро боз пешкашам кардем ба дигар мутахассисон. онҳо гуфтанд ки воқеан ҳам мумкин бошад як бор дига ҳамон навора мо аз медидем. ин бобо пеш аз ҳама ман бояд гӯям ки ин бозиро ман шаҳр додам дар ҳақиқат берун аз майдони назди дарвоза буд ва футболбоз ҳангоми ҳаракаташ аллакай берун аз майдони назди дарвоза бозӣ кард, вале довар чун нишон дод, ҳоло шумо ҳамин ҳолатро хоҳед дид, дасти ин ба туп ба дасти бозингаре ки берун аз ҷарима гӯяд. инҷо аз ин аллакай дар берун аст, дар берун аст, тақрибан на камтар аз 1 метр гузаштагӣ, бале 30 сантиметр то 1 метр 70 сантиметр. Барои ҳамин аст ин пеналти бисёр ҳам нодуруст таъин карда шуд ва дастаи хушбахтона ки Локомотив ғалаба кард. Агар ғалаба намекард, ман фикр мекунам ки дар инҷо даъво буд ба наслу кабир эътироз менавистанд ва чузи хатогиҳо фикр мекунам. Ман ва фикри ин кас дар бозии худашон буданд, чашми худашон кунеда. Ман ростига ман дар ин лаҳза дидам, ҳақиқатан бозингари ва дастаи Локомотив аз хат берун баромад, майдончаи ҷарима берун баромадагӣ буд. Маълум буд ки ҳар ду пояшқи дасташам баромадагӣ буд. Барои ҳамин ҷа довар иштибоҳ кард. Ҳақиқатан гуфтед ки агар бозӣ агар Локомотив намебурид нисбати довар ва эътироз менавистанд, лекин хатогии ҳамин довар шуд ва ҳисоби бозӣ таъсир карда, лекин дар умум ба натиҷаи ғалаба не. Хуб, бозии шогирдони Мубин Эргашев бисёр дар қисми дуюм хотирмон буд. онҳо як хислати ба бозӣ баргаштанро нишон дода тавонистанд. бубинед баъди ҳисоби 1-0 тағйирот шуд ки ба майдон Манучер Сафаров омад, футболбозони хати дифоъ ҳам бештар ба ҳамла рафтанд ва голи нахуст баъд аз зарбаи ҷаримавӣ ба иҷро расид ва баъдан боз ду голи дигар то поёни рақобат заданд. Яъне Локомотив Помир бо ҳамин бозӣ метавонад боз дар се даври дигар натиҷаи хуб ба даст оварда. Чӣ назар доред шумо? Дар ҳоле ки ман гуфтам ки дастаи Барқчӣ соли гузашта бо он ки масалан Мубин Эргашев сармураббии ин даста буду аз лигаи олӣ ба поён рафт, гуфтам ки агар имрӯз агар Локомотив хуб бозӣ накунад, пас чунки ҳисоб аллакай 1-0 ба нафи дастаи клуби марказии варзиши артиш шуд, он вақт таҳдид зиёдтар ба Локомотив мекард барои аз лига рафтан. Барои ҳамин шояд ҳамин буд ки баъди омадани Манучер Сафаров ва ду бозигари дигаре ки ба майдон ворид шуд, яъне бозӣ тамоман бозии Локомотив дигар шуд. Локомотив аз чӣ клуби марказии варзиши артиш бозиашро гум кард, ман инро намедонам. Ҳарчанд Сергей Житский ҳам мехост ки бо даровардани чанд бозигари дигар сабки услуби рафти бозиро дигар натавонист. Яъне бо дили гарм ҳамин чизе ки ман гуфтам шояд аз ҳаво расид ба онҳо ки бисёр хуб бозӣ кардан ва ғалаба кардан ва Мубин Эргашевро аз як ҳолати бисёр ногувор баровардан. акнун ман камтар илова мекунам ба суханои Алавиддинҷон. бовар кунед ин дастаи ҷавонон аст ҳастанд. ино ҷавонон ҳастанд ки як бозии хуб нишон медиҳанд, дуюм бозӣ ба мефароянд. Мана чӣ хеле ки ҷоми бо дастаи Регар нишон дод бозии сӯзи, мана ин бозӣ бо омодагӣ хуб дидан, ино рӯзикатигон дар ҳастаи эмоция қати бозӣ мекунанд бисёртар. Дар бозии Коктош гуфтаги шумо дуруст, дар бозии Коктош ҳам хеле бозӣ кардан, ғалаба кардан. Ин дар чемпионат ғалабаи навбатиашон аст ки пайдар ҳам 6 имтиёз мегиранд. Бале, барои ҳамин аз ин даста ҳарчи интизорш намумкин ё мебарад ё вой метиҳад. барои ҳамин инҷа чӣ мегӯям бахт ба тарафи ино буд ки мана бозидан голҳои зидан хатогии мана довар хати муҳофизатгарони ҳақиқатӣ хай хатогӣ нест, чӣ мегӯям маҳорати ин бачаҳоям буд ки баъзе як рафиқи ман буд мегӯяд ки чӯ намегӯедтон ки хатогӣ намошад маҳорати вай гап задан накун ки ки хатогӣ ба роҳ дод. Озодбек Панҷиев дидед чӣ гуна сари роҳи худаш муҳофизатгаронро гирифт, баъд зарба зад. Хуб дарвозабонам ин ман ҳамин ҳолате ки ман гуфтам дарвозабонам хато кард. ҳоло ки клуби марказии варзиши артиш яке аз дастаҳое аст, ҳаяташ бисёр хуб аст, беҳтарин аст ҳаяташ. баъд хориҷиҳо бозигари на аз Гана ки ду нафараш бозигари хуб астанд, ҳам легионеро ман барои рӯз гап мезанам, барои ки мисол дарвозабонашон аз чӣ бошад ки Иван Пономаренко шояд ҷавонтар аст, шояд ҷавонтар аст, 20 сола аст ва хатогиҳои содир мешаванд ва аллакай беш аз 20 гол аз дарвозааш гирифтааст. ин ҳам нигаронӣкунанда аст. хато медонед ки дарвозабон баъди 25-27 баъд бо таҷриба мешуд наз бозӣ мекунад. ҷавонтар метавонад як бозӣ хуб нишон медиҳад, бози дигаре аз гуфти хатон. ба ҳар сурат
дастаи Локомотив ки дар қатори аутсайдерон буд, ҳамон иштиёқи ба даст овардани пирӯзӣ онҳоро водор кард ки ҳамин гуна як бозии зеборо нишон диҳанд. Чун онҳо агар соҳиби се хол намешуданд, аллакай Истаравшан онҷо ғалаба карда буд, аз ин даста болотар ҳам мерафт. Ба ҳар сурат фикр мекунам боз бозиҳои даври дигар ҳам ҷолибтар мешавад бо иштироки ин даста. Илова ба шумо се даста ман гуфтетон шумо Локомотив, Помир, Истаравшан, Регар. Ман олем кафолат наметиҳам ки кадомин пеш мерояд, кадомаш мерояд. Се давр аст. Бо ки бо чиз во мехӯранд. дар поёни барнома ҳатман дар ин чиз мегӯям, дар ин маврид гуфта мекунем. Бале, ва ҳоло ба андешаи албатта сармураббии дастаи Локомотив Помир ва клуби марказии варзиш Артеш гӯш меандозем ки онҳо низ дар мавриди ин бозӣ чӣ гуфтанд. Мубин Асадович, муборак бошад ғалабаи навбатии дастаи Локомотив Помир. Хуб, андешаи шумо доир ба бозӣ ва ба фарқ аз қисми аввал, қисми дуюм ба андешаи шумо хубтар сипарӣ шуд. Спасибо большое. Ну, что можно сказать по игре? Получилась интересная игра. Обе команды не засиживались в обороне, играли в атакующий футбол. Ну, моменты были как и у соперника, так и у нас. Но сегодня нам повезло немного больше. Баъди бозӣ бар Коктош ки бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расид, шумо аз бозӣ он қадар қаноатманд набудед. Имрӯз чӣ? Не, ну у нас отступать уже некуда. Борьба за выживание в высшей лиге. Где-то мы даже, может, в игре на кубок полностью не выкладывались, имели. Ну, главное сохранить путевку, не путевку, а как место в высшей лиге. У нас основная задача это бороться на два фронта. Я думаю, ребята еще не готовы. با کلوب مرکز ورزش ارتش بازی ما خیلی مشکل شد. یکم تایم که بچه‌ها بسیار سودیا بازی ما رو ناخونا پنالتی داد. کمی مشکل بود یکم تایم و دوم تایم برآمده سرجام بازی کردیم و گل مومنتمون رو زدیم. با این مقصدمون چیدیم و می‌خوایم در آینده که همه بازیمون هم خیلی سرجام بازی کنیم و آینده در ام20 لیگ بمونیم. Шудбек, дар қисми аввал бо ҳисоби 1-0 тими шумо пешсаф буд, аммо дар қисми дуюм як бора 2-3 голи пайҳам сар доданд. Хуб, сабаби инро шумо дар чӣ мебинед? Якам тайм бозӣ хуб буд, дуюм тайм ҳам бояд мо план доштем, уҷа тренер гуфта буд ки бояд ки ҳамун шота удержат мекардем, бояд бо мо гол мезадем. Мутаассифона нашид. Ман намедонам сабабаш дар чия, мо бозиро баъд разбират мекунем. Якам хелшиди футбол ай. Мо момента назадем. Вақте ки шуд 1-1 буд, мо момента назадем, моро бо сразу гол задем. Мо дуюмша задем, бо сеюм задем. Намедонам хай тренер бо чӣ мекуна разбират мекуна бозиро. Тағйиротҳо дар қисми дуюм бар рафти бозии шумо умуман ягон таъсир расонид? Тағйиротҳо ман фикр мекунам ки дар хеле бозӣ важни, хеле бозӣ даркорӣ хеле камтар ҳамо ҷавонҳоро дровардан дар кор набуд. Мемонд ҳамо игрокҳо бозӣ мекарданд, бояд ки бозӣ хубтар мешид. Камтар заминҳо ва бозӣ соз дромада натонистанд. Знаете, мы все делали для того, чтобы еще обострить игру, и у нас замены на это сработали в начале, получается. Но получилось так, что, знаете, не хочется говорить какие-то банальные вещи, но два момента абсолютно было, когда мы должны были забить, а пропустили тоже в контратаках. Можно сказать, что это неписанное правило футбола, но это вот так бывает, когда у тебя есть момент, ты не забиваешь, получается, что мы получили два таких гола. Поэтому я команду соперника поздравляю, но не все получилось у нас с заменами, особенно с теми, которые были позже. Ну, молодые ребята где-то растерялись, где-то, может быть, кто-то перепугался. Ну, в общем-то, не вошли в игру так, как хотелось. Не хотелось на них все списывать. В целом, нужно было свои моменты реализовать, и после этого уже совсем другие тактические вещи были бы. Ну, об этом говорить не хочется, знаете, ничего не бывает потом. Что случилось, то случилось. идомаи барномаи 90 дақиқа аз дӯстони арҷманд ва акнун мегузарем ба шарҳу тавзеҳи бозии дастаҳои Хатлон ва Истиқлол ки як имтиёз ва ҳамчунин бохти дастаи Хуҷанд ба Истиқлол албатта унвони чемпиониро қабл аз анҷоми мавсими имсолаи мусобиқа овард. Барои Истиқлол ман фикр мекунам натиҷа ин то андозаи хуб ҳам ҳаст дар сафар муқобили Хатлон, вале Хатлон ягона дастае буд ки дар рақобат бо Истиқлол дар ду бозӣ соҳиби ду имтиёз шуд ва метавонем гуфта ки Хатлон имсол ягона рақиби дастаи Истиқлол буд дар чемпионати Тоҷикистон. ҳама дастаҳо рақиб буданд, вале натиҷаи хуб ба даст овардан танҳо ба Хатлон муваффақ шуд. Аз 6 голи ёки имтиёзи
зарури Бале. 2 имтиёз гирифт, яъне 4 имтиёзро онҳо барбод доданд. Вале пеш аз ҳама дӯстони гиромӣ, ман ҳамаи мухлисони дастаи Истиқлолро бо унвони чемпионии хеле барвақт табрик мегӯям, чунки Истиқлол дастае ҳаст ки баъди соли 2013 баъди унвони чемпионӣ гирифтан дигар пай дар ҳам унвони чемпиониро ё 4 давр ё 5 давр ё 6 давр пеш аз муҳлат ба даст меорад. Ин навбат ҳам ҳамин тавр шуд ва футболизони дастаи Истиқлол танҳо ман ҳоло пеш аз ҳамин гуфтам ки Кӯктошам ба онҳо ёрдам дод ки Хуҷандро пеши роҳашро бигирад, вале дастае ҳаст ки ҳамон қувваи худро баробар тақсим мекунад барои унвони чемпионӣ. Дастаи таҷрибадор. Барои ман фикр мекунам ки дар ин ҷо ҳарчанд ки Хатлон ин ҷо як имтиёз аз Истиқлол гирифт, вале каме ҳам бошад мавқеи гирифтани ҷои дуввумро каме ҳам сустар кард. Яъне агар дар ин бозӣ агар Хатлон ғалаба мекард, он вақт боз наздикиаш ба дастаи Хуҷанд зиёдтар мешуд ва мубориза барои ҷои дуюм ҳоло барои ҷои сеюм ҳам мубориза аст, чунки Кӯктош ин ҷо аз пас омада истодааст. Клуби марказии варзиш каме ҳам сустар шуд, аммо Кӯктош, Хатлон, Хуҷанд инҳо ҳар сешон метавонанд ки дар се даври боқимонда ба зинаи дуюм бароянд. Аммо кадом даста ин ҷо нишон медиҳад. Ҳоло ҳам хуб аст ки масалан дастаи Хатлон аз ин бозӣ бо дастаи Истиқлол як холра буд, чунки дастаи Истиқлол холро ба ҳар кас намедиҳад ва ҳамагӣ як бохт, ҳатто бохт надорад дар чемпионати мамлакат. Ва ин дуюм мусовие аст ки Хатлон боз доил мешавад. Ба ҳар сурат арзанд аст дастаи Истиқлол, чунки як ҳайати хеле комилро онҳо ҷамъ карданд. Ман гуфтаҳои ин кас илова кардани ҳастам ки дар ҳама хатое ки муҳофизатчӣ, нимуҳофизатчӣ ҳамлагар яке аз беҳтарин бозингарои ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам легионерое ки ҳастанд дар ҳозир муҳофизатгар Ларин, Милич, киноя ки як хел гӯем, ман намегӯям ки як калла боло, лекин нисбатан ба бозингароне ки дар ҳамин сатҳ боз мекунанд дар ҷумҳурии аз бозингарони аз футболзони маҳаллӣ на баландтар ҳастанд. ба ғайр аз ин боз ҳамин бозӣ ба камтар фикри ман буд, ки агар бинед хати мобайни дастаи чиз қариб ки гӯё нафар набуданд. Нимуҳофизатгар набуд. Ҷалилов набуд, Эбахшиш Ҷурабоев набуд, Свижов набуд, Ҷураев набуд. Боз ки ҳастанд ҷо нафари дигар ҳастанд, се нафаре ки ба ҳар сурат Эҳсони Панҷшанбе рафт, 4 нафар гӯё ки бозӣ ки чӣ медонам. Ва яке аз сабабҳои бохти дастаи Истиқлол аз Равшан ҳам ҳамин будааст ки дар маркази майдон се нафар ҳафта муҳофизатгар бозӣ кард. Ҳафта муҳофизатгар бозӣ кард. Барои ҳамин аква шумо онҷо ба гузаштед, лекин барои ҳамин хел буд. Дар ин солат ман боварӣ ягона вақтам ки Хатлон тавонист аз рӯи тактикаи дуруст якум бозӣ ба қариб ки гӯё бозӣ қариб ки буридагӣ буданд. Қариб ки буридагӣ буданд. Бале, ба наздик буд. Агар ҳамин тоби ҷармӣ дар вақти қариб ки охири бозӣ шуд ва шуд, нешуд. Барои ҳамин ман аз даста 21 сол доварӣ карда бошам, ман медонам ки дастаи Хатлон пеш вақт собиқ вақт дар кадом ҳолате ки набошад, маблағ доранд, надоранд, қаҳрамон мешуданд, намешуданд, ҷом мекунанд, не, ҳама вақт дар майдони худ бозӣ нағз мекарданд. Ба ҳар сурат арзанда ҳам имсол бозӣ карданд, нобаст аз мушкилое ки мушкили бисёр доранд. Ман ҳамин хеле ман камтар бисёр якдигар дуруст мешунем, баъзе вақта ҳамсӯҳбат мешавад бо роҳбарои дастаи баъзе кам дастаҳо ва ҳам хеле гап мезананд, инҷа проблема аст, инҷа проблема аст, ҳамна нигоҳ накарда, кӯшиш карда барои нигоҳ намекунанд, хатоги довар менависанд. Ман медонам ки хусусан дастаи вахш агар камбудии хатои довар бошад менависад. лекин барои дастаи худашон бинед аксан кадрҳои маҳаллии худашон ҳастанд. Аз минтақаи ҳамон худашон ки ноҳияи марказ гирду атрофи шаҳри Бохтару вақте як хел дута легионерози оварданд, барои бозингарошон якчанда бозингарошон дастаи Хуҷанд рафтанд. Хуб, ташаккури зиёд. Ба ҳар сурат аҳсан мегӯем ҳам ба Аслидин Ҳабибуллоев, сармураббии дастаи Хатлон ки як бозии бисёр солимро намоиш доданд ва ҳам ба ситоди мураббиёни Истиқлол ки аслан барои Истиқлол дар мавсими мисол ягон дастаи ғайр аз Хатлон рақиби асосӣ набуд, қариб ки набуд. Агар мисли Истиқлол 3-4 дастаи дигар ҳамин гуна пайдо шуд, ман фикр мекунам чемпионат боз ҳам беҳтару хубтар мешавад. Барои агар иҷозат диҳед аз номи кумитаи доварон манам дастаи Истиқлолро бо мани мавсими соли ин сола табрик кунам, бо қаҳрамонии навбати мухлисони дастаи Истиқлол табрик кунам. Барои ҳамин илое кам дар арсаи байналмилалӣ хеле нағз баромад кунам, бо парчами футболи тоҷикро баланд бардорам, барои ки мо ягона ҳамин хел ният дорем ки чӣ қадар нағз бош, ҳама қадар обрӯи эътибори ҷумҳурии Тоҷикистон баланд барад, футболи тоҷикро. Умед дорем ки дар Лигаи Чемпионҳо дар мавсими соли 2021 арзанда бозӣ мекунанд ва албатта ба бозингарони Истиқлол ҳайати ин даста бовар дорем, чунки бозиҳои муқаддамоти Лигаи Чемпионҳо дар мавсими ҷорӣ нишон дод ки Истиқлол воқеан ҳам омода аст ки дар ин
мусобиқа, Бале. мусобиқаи сатҳи баланди осиёӣ мураббии хуб доранд, шароити кунад. хуб доранд. бале воқеан ҳам. хуб дӯстони азиз, акнун мегузарем ба дидори дигар, яъне бозии охири даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти шаҳри Хуҷанд сурат гирифт миёни дастаҳои Хуҷанд ва Куктош. Яке аз бозиҳое ки барои умуман сармураббии дастаи Куктош робарияти ин даста аҳамияти хеле ҳам калон дошт, зеро онҳо ният доранд ки яке аз ҷойҳои ифтихориро дар мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон ба даст оваранд ва ба ин васила тавонанд ба ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё рохат бигиранд. Хуб, Куктош ба назари ман дар ин рақобат нисбат ба Хуҷанд арзанда ҳам бозӣ кард. Аз чӣ бошад ки Хуҷанд аз рӯи ҳайат нисбат ба Куктош афзалият дорад, вале имсол бозии хуби ин дастаро умуман дида наметавонем. Сабаб дар чи аст? Хуб, шумо бозиҳои дастаи Хуҷандро ҳам тамошо кардед? Бале, ман тамошо кардам, намедонам барое ки ино даставии команда бозӣ кам карда истоданд. Барое ки бинед хатогии роҳ метиҳанд ки тамоман ба дастае ки номдори Хуҷанд намезебад. Намедонам инҷа даруни худи даста ба чи аст, авзои дохилӣ мумкин мо аз инҷа мо фақат дар бозӣ мебинем ки чӣ гап аст, ино худошон медонанд. Фақат медонам ки инҷа ҳакимҷон Фузайлев яке аз беҳтарин мураббиён аст, имболи бо сардори даста Муроҷон Умаров он касам ташкилотчи хуб ҳастанд, бо худашон ба ин хулоса бароварда меёнанд. Лекин як чи дигар аст ки инҷа Маҳмадҷон Ҳабибуллоев шумо ҳамчун мурабби вай нағз медонад, вай мотиватор аст. Вай даста ҳамин мебахшед миёна метонад ҳамин хел ба ҳамин раш даврад ки ҳавасманд кунад ки ҳамин хел ки бозӣ кунанд. Метонад ҳамин хел, бароки худаш ҳамин человеки одаме ки эҳсосоти баланд аст, вай ҳамин дар эҳсос метонад ҳамин хел кунад. Вай нағз медонад. Барои ҳамин инҷа яке аз ҳамин муваффақиятҳое ки ғалабаи дастаи Куктош аз замин ҳам вобастагӣ дорад. Омодагии психологӣ тайёр мекунад бозингара. Бозингар чашмош ки алов мегирад, ҳамин бозӣ мекунад ки як кӯшиш мекунад. Нобаст аз он ки дастаи Куктошро дар ин бозӣ ҳимоятгари асосии Холмурод Назаров, Эраҷ Раҷабов ва капитани даста Аҳтам Холбоев кӯмак карда натавонистанд. Вале нобаст аз ин ҳам дастаи бозингари дигар ҷавон даромадан се имтиёз шуд. Ва ман мехостам дар мавриди таъини ҷаримаи 11 метра ба дарвозаи Хуҷанд фикри шуморо бубарам ки дар ин лаҳза довар Беҳрӯз Муртазоев зарбаи пеналти таъин кард. инҷа ба як бор дигар агар бинем агар аз кормардон хоҳиш мекунем ки ҳамин ҳолати баҳснокро дар як мавриди дигар нишон бидиҳанд, чун барое ки нағз бинем, барое ки камтар اینجا شاید کمی پیشتر بود دست کردنی فوتبال باز به نظر گرفته شد. انا نگاه کنید یکون واریانت انا بینید بعد افتید لیکن دیرتر از پای افتید فوتبال باز سرعت بلند لیکن سرعت بلند بود بعضی وقتا میشد میدوید پوچه وقتی چی کردم اون که یکی بار بدن غلطیده نمیتونید که پوچه پیش بخوام میرد لیکن اینجا با قاعده ویران کنی بود برای که بود از کدوم جهت دست پیراهن رو داشت دستش نگاه کنید از نگاه کنید شما هم پیراهن دستی و چپی راستی بازیگری دسته کوکتوش رو گرفتن. بله من نمیدونم که از چی باشد که فوتبالبازی دسته خوجند در مورد آخر خط محافظتشون اونقدر خوب نیست. مثلا منوچهر احمدوف یکی از بازیگران نامی تاجیکستان بود و در خارجی بود که در دولت از دولت‌های عرب بازی کرد. ولی امروز هم در موسم سال گذشته و هم در موسم امسال جای برای او نیست. یعنی که خط محافظتی دسته خوجند بی سامان بازی میکنه، یعنی خوب بازی نمیکنه در وقت در همین بازی هم اگر شما دیده باشید وقتی که یکم توپ رو به دروازه زدند الکی همه 6 تا خود یک بازی به انجام رسید یا چند دقیقه دیگر مونده است تمام و یک گل خوجان رو هم حساب نکردن در یک مورد متوجه میشویم، یعنی دوبار در یک حالتی که اصلا اونجا با اصطلاح میگن کورپوس میموند بازیگر این حالت رو خود ویران کنی گرفت. متوجه شوید در جریمه‌گوی دسته خوجند انا همین حالت رو بخشش یک بار دیگر اگر ممکن باشد خوش میکنم از کارگردان همین گونه وضعیت رو یک بار دیگر نمایش بدهند برای ما، چون اعتراضی فوتبالبازان دسته خوجند به داور بهروز مرتضی خیلی و خیلی زیاد گردید بعد از همین گونه حالت. هرچند صدای هشتک داور قبل از زدن گل صدا داد، یعنی در همین حالت او علاقه صدای هشتک رو بلند کرد. خطاگی نبود، اینجا مبارزه بود. بازیگر لباس سفید پوش از مبارزه خودش کنار گرفت، مبارزه نکرد. اگر در مبارزه تله میکرد نگاه کنید
تو اینجا هیچی هم نبود اونقدر گفتی که وای بلندم نپریده چی نکرده است که وای به دست در جای اینجا باید گل حساب میکرد. داورش اشتباهی داور است اینجا من روز اینجا این اگه ما فوتبال مبارزه نکنیم وای این فوتبال نمیشه این درسته برای اینجا باید حساب میکرد حرکت حتی هم فوتبال بازی خودجان حرکت هم نکردی و فوتبال بله تیلا دید افتونا این کمتر خودش از بازی دور کرد خودش من باید دیگه نگاه کنم دید نه نزدیک دید خودش استاک در برعکس بازیگری سفید خودش طرف بازیگری وای تیلا کرد گل خوجان از روی خویده بود فکر بله میکنم. اینجا 100% گل خب به هر صورت دوستان ارجمند حساب در تابلو 1-2 با فایده دسته کوکتوش جنبه شد. این دسته رو انا محمد جان حبیب اللهیف دوباره تنقید نکند گوید که من اینجا با فایده این کس داور خطاگی کرد آن این خلاص بله برای فوتبال همین است آخه این خیلی میشد که لیکی من میگم که قصدا نیست اینجا یکم خیلی درست برای همین متخصصان هستن که داور خطاگیش ناظر بازی است و می نویسد و گزارش میکند به نام رئیس دپارتمنت داوران بعد و دعوت میکنه تحلیل میکنه خطاگی میگه کی واس عبدالرحیم جوش و میدونن بسیار شخصی است که در رب قرارش میبرد که داور کند اوضاع نمیکنه خیلی بنی که باز خیلی باید برای مخلصان و برای دیگر کمان باید این کار کردن کار که حقیقتا داور برای اشتباهی فلان بازی با وی پاس گرفت جزا گرفت این در کار است برای تشکر زیاد و دوستان ارجمند خوجанд در موسم امسال با بخت نوبتی خود بخت چهارم روبرو شد و کوکتوش باشد غلبه نوبتیش رو به دست آورد. خب میگذاریم با حیات رمزی دور 16 چمپیونات تاجیکستان 11 فوتبالباز بهترین از روی فرضیه شبکه ورزش البته انتخاب شدند و متوجه میشویم با 11 نفر که اینها البته در دروازه بهروز خیریف که در بازی با رگارتا دست یگان گل به دروازه خود سر نداد سیفای اولی هم داشت در خط دفاع زوفرجان اکبرعلیف از استرافشان الکسی لارین از استقلال از کنار چپ جونیبک شریپوف از لوکوموتیو پامیر از کنار عزت‌الله روزیف از دوشنبه 83 در مرکز امامعلی احمدخان نیم محافظتگر لوکوموتیو پامیر محمد شریف سعیدخوجا از کوکتوش از کنار چپ نیم محافظت دلیر یادگورов از کوکتوش از کنار راست سوربان افغانов از خطلون در خط حمله الهامجون баротов مؤلف 3 گل در بازی با رگارتا دست و مبک دیودون از تیم کوکتوش که حساب رو برابر کرد و بعداً دسته کوکتوش غلبه به دست آورد. از دسته کوکتوش 3 نفر بله یک برای 3 نفر چون غلبه بسیار مهم بود بر دسته تیم چمپیونات تاجیکستان بر خوجند و مربی در البته مبین ارگاشف یک غلبه بسیار هم مهم بر تیم کلوب مرکزی ورزش ارتش. خب دوستان عزیز این هیئت رمزی دور 16 چمپیونات تاجیکستان بود از روی فرضیه شبکه ورزش که 11 بازیگر دور هم انتخاب شدند. در هر دور البته بازیگران از روی نشان داد و بازی‌های بهترین خود در بازی‌ها با هیئت رمزی جلب کرده میشن. خب بهترین فوتبالبازی دور 16 چمپیونات تاجیکستان به یگان شک شوپا الهامجون баротов از دسته استرافشان انتخاب گردید مؤلف 3 گل و یک پنالتی هم نزد به هر صورت باز این اشتباه خود را اصلاح کرد در قسم دوم و ما مبارکباد میگیم کاپیتان دسته استرافشان الهامجون баротов و باری دوم میشود که در موسم امسال الهام баротов در البته برنامه ما همچون بهترین بازیگر دور اعتراف میشود. خب متوجه میشویم با جدول مسابقه دوستان ارجمند که کیها در جدول قرار گرفتند. استقلال با 11 امتیاز تفاوت توانست پیشکی عنوان چمپیونی را به دست آورد. خوجند، خطلان، کوکتوش و کلوب مرکزی ورزش به هر صورت مبارزه را برای زینه دوم سوم ادامه خواهند داد تا پایان رقابت و رقابت میان لوکوموتیو پامیر، استرافشان، رگارتا دست برای باقی ماندن در لیگ عالی ادامه خواهد کرد. در دور 17 که در آخر هفته برگزار می شود باز 5 بازی دیگر ما و شما را انتظار است. متوجه میشیم که کدام بازی ها رگارتا دست در میدان خود با فایزکان بازی میکند، کوکتوش با استرافشان، خطلان با خوجند، کلوب مرکزی ورزش ارتش با استقلال، دوشنبه 83 با لوکوموتیو پامیر. همه بازی ها جالب هستند فکر میکنم. بله و برای رگارتا دست برای فایزکان امتیاز مهم است، برای کوکتوش و استرافشان باز هم مهمتر، برای خطلان بازی مرکزی میشه. کلوب مرکزی ورزش ارتش استقلال برسات استقلال با گیم کی متوجه سال گذشته کلوب مرکزی ارتش استقلال بعد آخر هم چمپیونات بریدگی بعد قهرمان شد. بله واقعا شاید همین گونه تکرار شود کی میدونه که هیچ کی گفتن نمیتونن و بازی دوشنبه 83 لوکوموتیو هم یکی از بازی‌های اینجا یکی بازی اساسی میشد. اینجا
اینجا عمیق برتری دوشنبه 83 همینقدر است که وای میدونن که در جوش مستحکم است. برای این بازی خوب کوشش میکنه، بازی کشود و خوشو نشون میده. بله واقعا اینجا جهت تاکتیکیه که مبین جان ارگاش این موتیواتور و تئوریک خوب است. برای همین چقدر تاکتیک انتخاب کرده چقدر بازی میکنه. در اونجا نظیر جان ریزوموف جوان است، مربی جان سابق بازیگر که بهترین بازیگر رنگ وای کلاقتیش که توپ زدن میتونست. ما یکی از بهترین بله یکی از بهترین ها بود وای شهرت شمسی و احسان جان یلدوش و خطا نکنه. یعنی سه نفر ما میدونم که واسه قدر توپ کلاق زدن و بازیگران تیم ملی هم بودن. بله هر سه تشکر زیاد یک چیز دیگر هست که تنها برای استقلال اینجا بازی خود ضرورت ندارد. دیگر برای همه دسته دیگه برای دسته ورزش همه دسته ها مثلا ببینید این بازی خطلون خوجان چقدر اگر اهمیتی که اون دارد برای نزدیک شدن کوکتوش و اسرافشان برای از نقطه آخرین به پایان رفتن. خب تشکر زیاد دوستان عزیز، این برنامه 90 دقیقه بود. در مهمونی برنامه ما همکارمون علاءالدین بوریف و واقعا هم داوری بین المللی عضو کمیته داوران فدراسیون فوتبال ترکستان عارف جوریف قرار داشتن. خوش آمدید، عرض سپاس برای شرکتتان در برنامه 90 دقیقه و حتما در البته هفته آینده در میانه هفته نسبت به بازی‌های جام تاجیکستان که روزهای سه شنبه چهارشنبه برگزار می‌شود و همچنین دوره 17 باز برنامه 90 دقیقه منظور شما خواهد شد. صحتمند و پیروز باشید. تشکر.